нашамандию нашаҷалобӣ падидаи номатлуби ҳар давру замон ба ҳисоб рафта кулли давлатҳои пешрафтаи ҷаҳонро ин вабои асри 21 ба ташвиш овардааст. давлат ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар замони соҳибистиқлолӣ ҷиҳати решакан ва пешгирӣ намудани нашъамандӣ аз тамоми воситаҳу имкониятҳои ҷойдошта истифода менамояд, вале боз нафароне пайдо мешаванд ки дидаву дониста ба хотири дарёфти пул ва сармояи зиёд бо ҳар роҳу восита интиқол ва паҳну фурӯши онро аз ҷумҳурии исломии афғонистон тавассути хати марз ба тоҷикистон интиқол медиҳанд. дар натиҷаи гузарондани корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва фаъолияти назарраси раёсати агентии маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон маротибаи чандум аст ки аз ҷониби ин ниҳоди муборизабаранда бо миқдори ниҳоят калон маводи мухаддирро зимни чорабиниҳои фаврӣ пешгирӣ ва нашъаҷалобонро паси панҷара мебаранд. маҳз фаъолияти шабонарӯзии мақомотҳои интизомӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон аст ки ин падидаи номатлуб дар қаламрави вилоят решакан гарида истодааст, аммо боз сокинони ноҳияҳои ҳудуди вилоят ба доми фиреби гурӯҳҳои нашъаҷалоб гаравида ҳаёти осоиштаи худро доғдор менамоянд. баъзе шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон аз ин пештар даст ба хариди фурӯши маводи мухаддир дошта, нисбати онҳо парвандаҳои ҷиноятӣ оғоз гардида ба суд рафта бошад ҳам ва бо ҳукми судҳои ҷумҳурии тоҷикистон нисбати онҳо ҷазоҳои маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлатҳои гуногун таъин шуда бошад ҳам, аммо мутаассифона боз даст ба хариди фурӯши маводи мухаддир дар ҳолати такроранд ва ё ин ки дар ҳолати рецидив даст мезананд ки ин боиси нигаронии ҷомеа мебошад. яке аз ин нафарон фаромӯз аҳмадбеков соли таваллудаш 5 майи соли 1997 зода ва истиқоматкунандаи деҳаи бунии ҷамоати деҳоти мирзоҷон ширинҷорови ноҳияи шуғнон муваққатан бекор даст ба харид ва фурӯши маводи мухаддири нави ҳашиш ба миқдори махсусан калон даст задааст. дар натиҷаи чорабинии оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати агентии маводи нашовари назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар вилоят дар ҳудуди деҳаи барчиди ҷамоати деҳоти поршиневи ноҳияи шуғнон фаромӯз аҳмадбековро дар ҷои ҳодиса дастгир карданд. дар лаби об мондагии маводи мухаддир ман фаромадум дидум ки амуҷа яке рӯз борада китиф партофто ки телефонама кисам ғалтид зад дар санг ҳай санг парид дар дуруни об. ман ленчара гирифтум биромадум боло вора модум уже нисфи шаб шид. вора дар палу мондуму як танген омад. ман дастма бардоштам ки яке танген се кас биромад сраз қабил омад. гирифтам бурдам ба шархона. омадам ба шархона. зимни аз назаргузаронии борхалтаи номбурда аён шуд ки дар дохили борхалта 50 бастаи селофонӣ дарёфт ва мусодира гардид ки зимни ташхиси шуъбаи криминалистии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон маълум шуд ки маводи мазкур ба намуди воситаи нашовари нави ҳашиш мансуб буда вазни холиси он 25 килограмму 830 граммро ташкил медод. нисбати дастгиршуда фаромӯз аҳмадбеков мутобиқи моддаи 200 қисми 4 банди д ва 289 қисми 3 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот дар ин сам идома дорад. тахминан соати 23:30 дақиқа ҳангоми гузарондани чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати агентии назорати маводи нашавар дар ҳудуди ноҳияи шуғнон деҳаи барчи ҷамоати поршинев шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон аҳмадбеков фаромӯз аҳмадбекович дастгир карда мешавад ки ҳангоми аз назаргузаронӣ аз шаҳрванд аҳмадбеков фаромӯз аҳмадбекович як адад борхалта дастгир карда шуд. шаҳрванд аҳмадбеков фаромӯз аҳмадбекович дарёфт гардида ба воситаи нашадори нави ҳашиш тааллуқ дошта вазни холиси он 25 килограмму 830 граммро ташкил медиҳад. ба имонан санаи 11 майи соли 2021 соати тахминан 19 бегоҳ дар ҷамоати деҳоти пасхуфи ноҳияи рӯшон аз ҷониби кормандони ин ниҳоди муборизабарандаи маводи мухаддир дар вилоят шаҳрванд раҳим назарови 48-соларо ки пеш ба нашъаҷалобӣ маҳкум гардидааст боздошт карданд. зимни аз назаргузаронии ҷои ҳодиса аз номбурда як селофони рангаш кабуд ки дар даст дошт мавриди санҷиш қарор гирифт. ҳангоми тафтиш муайян шуд ки дар дохилаш 2 адад бастаи селофонӣ ки монанд ба маводи хокамонандаи сабзшатоби бӯи махсус дошта ошкор гардид. зимни ташхис муайян шуд ки маводи мухаддир ба нави ҳашиш мансуб буда вазни холиси он 1 килограмму 975 граммро ташкил дод. من مواد مختلفی چهار جمعی سنم بونم مادری و شنو شده مای من دزام زود گفتم راه و دست من دبوره جود من گفتم من رو دبوره دستم خواهی رسید من جود زمان دزام زمان فرمودم لبه درو دامون رسید بند پرتو من مواد کشیدم رسیدم را داد
اومدن کلکوری و یکی نزلوتی نا دستگیر کردن. نسبت بازداشت شدن نظروف رحیم در اساس ماده 200 قسم 3 بند A, B, G, D و 289 قسم 4 بند A کدکس جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز کرده شده. تفتیشات در این سمت ادامه دارد. با مصلحت پیشکی با شهروندان جمهوری اسلامی افغانستان با نام معدولا شخصیت پورایشان به تفتیشات پیشکی نامعلوم مصلحت کرده است. شهروند نظروف رحیم محمد لطیفویچ سنه 11 مای سال 2021 تخمینا ساعت‌های 19:00 دقیقه هنگام گذراندن چهاربینی‌های اپراتیوی جستجویی از جانب کارمندان ریاست اگنتی نظارت مواد نشان نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در ولایت مختار کردستان بدخشان در حدود دهه پس بر جماعت پسخ ناحیه روشان شهروند جمهوری تاجیکستان نظروف رحیم محمد لطیفویچ دستگیر کرده می شود. از باشندگان سربلند ولایت مختار کوهستان بدخشان خواهش کرده می شود که به دام فریب گروه‌های نشجلاب به خاطر دریافت پول و مال چیزی دست نزنند و فکر زن و فرزندان و پیوندان خود را کرده زیرک و هوشیار باشند، زیرا انتقال و پهن و فروش مواد مخدر جنایت وزین و مخصوصا وزین به حساب رفته در صورت به دست نشجلابان افتادن این مرگ سفید می تواند صدها فرزندان را زهرآلود و به ناامیدی و خانه‌ویران ساختن اویله‌های جوان آورده می رساند.